ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео Хонахои Фуруши ва квартираи Фуруши. видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавем аз нархҳои Хонахои Фурушие ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонаворро сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 175 000 сомон. хонаи Фуруши дар шаҳри Худжанд, 13 микрорайон. якхонака квартира дар 3 мошина қарор дорад. 42 квадратный метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, масҷид, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 175 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи Фуруши дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 200 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи Фуруши дар шаҳри Ваҳдат, 6 сотиқ заминай, хона дуошонага, 7 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. хона без ремонт, коробка аст. дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 300 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи Фуруши дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. духонака квартира дар 9 мошина қарор дорад. 65 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 410 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи Фуруши дар шаҳри Душанбе, 46 микрорайон, наздикии бозори Султони Кабир. духонака квартира дар 1 мошина қарор дорад. 34 квадратный метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, бозор, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 215 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи Фуруши
дар шаҳри Душанбе 102 микрорайон духонага квартира дар 3 мошона қарор дорад. 48 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикӣ магазин роҳи калон дар наздикиш аст. доми беҳтарин. нархаш 275,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар ноҳияи Ёвон духонага квартира дар 5 мошона қарор дорад. 69 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. монтаж, стяжка, шкатурка дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 220,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри ваҳдат якхонага квартира дар 1 мошона қарор дорад. 42 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикӣ мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 230,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, тарафи колхози Россия. 3 сотиқ заминай, хона 4 ошонага, 7 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаҳоро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. падвал ҳам дорад. хона дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон, магазин дар наздикиш аст. нархаш 1,400,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айгуҷо хона ёбем, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед ва беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро падилиса мекунед, дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама максуд саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.